варзиш ки гарави саломатӣ сарчашмаи рафоқату дӯстӣ ва воситаи муҳими ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад. Аз ин хотир дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат мактабҳои варзишӣ фаъолият доранд, ки ҳамарӯза дар он наврасону кӯдакон ва ҷавонон ба варзиш машғул мебошанд. Рӯзҳои 27-28 апрели соли равон дар давлати Малайзия чемпионати Осиё оид ба каратедо байни ҷавонону наврасони то 21 сола баргузор гардида буд. Дар ин мусобиқа 7 нафар варзишгарони кишвари мо низ иштирок намуда, 2 нафари онҳо бо ишғоли ҷои намоён ба ватан баргаштанд. Яке аз онҳо Умедҷон Сафаров дар ин мусобиқа иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гардидааст. Акун харифи ман аз давлати Иордания буд, хатибаи буромада бой додам. Харифи ман финал рафт, бо харифи ду дигар баромад карда. Якум харифи ман аз давлати Гонконг буд, дуюм харифи ман Арабистони Саудӣ буд. Ӯро мағлуб карда ҷои сеюмро ишғол намудам. Кӯшиш мекунам мусобиқаи байналмилалӣ берун аз Тоҷикистон баромад карда ҷойҳои намоёнро ишғол намуда байрақи Тоҷикистонро баланд бардоштан ният дорам. Муҳаммад Бодаков, сармураббии Федератсияи каратедочиёни Ҷумҳурияи Тоҷикистон, чандин сол аст ки дар мактаби варзишии шаҳри Турсунзода ҳамчун мураббии калон садҳо шогирдонро ба намуди варзиши каратедо тарбия менамояд. ӯ худ варзишгаре мебошад, ки дар мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён гаштааст. Дар қатори 7 нафар варзишгари мактаби варзишии шаҳри Турсунзода, яъне Сафар Ҳумед низ иштирок намуд ва хусусандиовар аст, ки ин варзишгар дар ин мусобиқа мақоми сеюмро дар вазни минуси 76 кило ба даст овард, ки хеле дастоварди баланд мебошад. Аз номи Федератсияи каратедои Ҷумҳурияи Тоҷикистон ба Кумитаи кор ба ҷавонон варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон ва мақомоти маҳаллии шаҳри Турсунзода мерасонам, ки бо ёрдами кӯмаки онҳо имрӯз варзишгарони мо тавонистанд, ки дар ин мусобиқаи мазкур иштирок намоянд. Тайёриё пеш аз ҳама барои иштирок дар чемпионати Осиё байни калонсолон, ки дар моҳи июл дар давлати Ӯзбекистон баргузор мегардад, мо дар нақша гирифтаем. Муҳаммад Бодаков аз шогирдонаш мефахрад, чунки бештари онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд ва умед дорад, ки дар оянда низ шогирдон дар мусобиқаҳои дохиливу байналмилалӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро сазовор мегарданд.